рӯз бахар дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳат саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. Чӣ хеле ки дидаистед, мо саховат омадем. Дар иҷа боша наму сабзи арзон шуда 3 кило 18 ноно, ангуро, меваҳо ҳамёро дидам. Кам видео кунам гуфтам. Ами хеле дур омадем. Бо чӣ хеле ки медонед айноми мавзӯъ маълум аст. Сония да бо либосхарӣ рафтестем. Чӣ хеле ки гуфтам ӯ сарафанаш маъқул нашид, фурӯхтем. ва нами туфлияко басаначкаам қақшуру ки ҳами буравиву ами ҳамаша харида биёри меги кадомаша гирифтантан намедонӣ. Нами хел иқа тамошо кардем кати Сония. Баъд бо рафтем бо ами мо чӣ хеле ки гуфтум барои Сония либоси мактабӣ мехарем. Якта сарафан, якта куртаи сафед ва попуши харид набудем, лекин бо попушиам гирифтем. Намехел иҷа ҳама намуд ҳастаи сарафано, куртои хушрӯ будай, некем курторо напурсидам. Беҳад куртои хушрӯ омадагӣ мада хеле маъқул шуд ва хостам кам видео кунам барои куртоам. Ина иҷа ами куртакҳои сафеди хушрӯ Сония интихоб накард ягонташа. Сарафаноам буд, интихоб накард. Як намуд кофтеса буд, ӯ дафъам наёфта будем, анами намуд. И дафъ дар як ҷо будай дар ҳамун саховат. Чӣ хеле ки медонед рӯз ҷумъаи рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаат муборак бошад ва корвон маҳкамай дар ин рӯз барои ҳами саховат рафтем. Нами хел пӯшид, хай зебидайша чени танаш ба куртаи дароз. хона омадем дӯстои азиз, ина чизи харидагимон. Бояд попуши дига бигирем гуфт. Бо хаяти дига гирифтемша. Ина як куртаи сафеди дига, ина остинакош. Ина хеле модда шидаги буда, иҷаш танг, иҷаш кушод, чунчи хелеам хеле хел. Хай ами сарафане ки ам пӯшида буд нишон дода будам, аммо баъд иҷа инами дафтару ручка. Неми хеле чизо. Ба як футболкаи дига барои физкултура гирифта. Ба ҳамин хариди мактаби Сониям тайёр шид. Тамом дига гудакора бигем тайёр кардем харида. Фақат маҳвашда якта дамашкии хонапӯшак мондай барои попушӣ барои Садиқ. Тамом дига харидем амара. дӯстои азиз, дар иҷа ман пирог мекунам. Хеле шид пирог кардагӣ нестам, барои кӯдакора пирог мекунам. Баъд ба 1-2 комментария ҷавоб метам. Пирог карда гуфтам бекор ҷавоб натам. ам хеле ҷавоб дода корма кардам мегирам ва ҷавоби комментариҳо ҳамихел аз ҳамат миннатдорам. дӯстои азиз, касе ки комментариҳои хеле ва хеле хуб менависа. боз 1-2 кас бо пурсиданд ки фарқи хати Сония читон мешавад. фарқи хати Сония ма видео кардагиам, видеом да ҳастай. Чӣ хеле ки гуфтагиам, видеом да ҳастай. фарзандои шавҳарманд аз зани русуш модаршон вафот кардаги немихел фарзандоям моанд ва саволҳои дигар. ва баъзеҳо менависанд ту шарм намедорӣ, хай сурати хута монди, сурати кӯдакота монди, сурати хута куҷо мемонӣ, чита хута намоишда мемонӣ, шарм бидор. ҳамиқа мегум ҳамхали комментариёро нахонам, ҷавобшон натам, накин бисёр меша. ба ҳамин хотир гуфтанем ки хай бахшишои шумоам неким хай ами маъқул ки набоша бигзар бира мара тамошо нака. ма вая ба кадом хотир мемонам. як вақте ки меша аму телефон май чия я месӯза мемона. ютуб да ба кадом аккаунте будуром, ба кадом чие будуром дуромада метавонам ма ваёро дидам. ба аму хотир мемонам. якмаш дуюмаш ҳами одамота бисёр рушта ҳами завқманд шавая ки аму тамошо када аму бо ту шинос шида кор кунанд ва бисёр ба ҳамун завқ карда тамошо мекунанд. бисёр зано ами хеланд. канали моро фақат занако тамошо мекунанд. ман медонам ки 100% боварӣ дорам ки ҳами гапҳоро занако мегӯянд.
хел ами дилтон меша як каса як дил як каса меранҷонед. Ман намедонам на танҳо дар комментария ама ами дига ҷоа медуром амиқа комментариҳои бад менависанд, ҳар чиёяро гапҳо мегӯянд. Хай чӣ кор кунем? Хай нами занои тоҷик хай бекорӣ ҳамин корҳоро мекунем. Мо ҳам мехоҳем ки мо ай девонагию ай мастию ай ҳамин чиёро ҳамин каналомона шикоидагӣ нестем. Ҳама занакоам ба як хотире ки хай дар оила ягон ёрдам мешавад, ҳамин шумо дастгирӣ мекунед гуфта мо ҳамин канал шикоидагием. лекин баъзеҳош ҳамиқа гапҳое менависа тамоман дар ҳамин одамгарӣ рост намеояд. барои мо ай ҳамат хоҳиш мекунем ки ҳамхали гапҳои қабеҳ нанависед. хай маъқул нестай, канали ман маъқул нестай. ҳеҷ ягон гап там нанавис, бубро бура. Ман ягон чӣ намегӯям, ман ба зур ҳечкара дошта наметавонам дар каналам. ва бисёрат хостед ки фаризаро нишон битам. инамҷо фариза фақат қатъи майда ҳама кор ҳастае. бо ҳозир нишон метимша фаризара маҳвашам. ирӯз ки чӣ хеле ки дидед кати сония будам ё дар хона фариза қати маҳваш дар хона будан қати якаш. амихел чанд қашид пирог накардагӣ будем шона. ҳозир як пирог мекунем шона. амихел ай ҳар як тат хоҳиш ҳамин одамое ки ҳамхали суханҳо менависед ҳамун ба ҷои ҳамун суханҳои дарозу қабеҳу ҳамхелӣ ягон сухани хуб навис ё ки ягон чӣ нанавис. бубро бура маъқул набошада. будос ине мехел не баса ине мехел дӯстои азиз. ва бисёр ами апҳое ҳастанд ки хеле ва хеле гапҳои хуб менависанд. бисёр хоҳарҳо ман ҳар яке онҳоро мехонам, ҳар якшта ҷавоб мегардонам. ман ҳамун чиёи қабеҳ ҳам мехонам, ҳамаша мехонам. бо хай якташа блог мекунӣ, дуташа блог мекунӣ, бо гоҳташ як хел гапҳо менависа ку беҳад одам да сахт мерасад. барои ҳамо аз ҳамат хоҳиш ё нанависед ҳамун гапҳотона, ё нависед ягон гапи хуб навис. бучаш дар ҳамин дунёи дурӯза дили як каса ранҷонда нами. ман агар ман суратома мондам ё ки хидматнамоиш тамондам ҳамаша ман ба розигии шавҳарам мемонам. ман якум кати шавҳарро маслиҳат мекунам, баъд ман ҳамун корҳоро мекунам. ман бе иҷозати вай ай хона намебурам. ин хеле ки ман мегардам ису ман бисёр мерам ҳар ҷо дайдуюм. ҳамаша шавҳар ман мегум якум ба ман мерам. мара иҷозат метиҳа ба ман мерам. барои ҳамо агар шуморо ҳам иҷозат битиҳа занои муҳтараме ки ҳамин гапҳоро менависед, мумкин шуморо иҷозат наметиҳа шавҳаротон, мумкин шуморо намемона канал букушоед. барои ҳамо ҳамин гапҳоро ба фикри ма ки шумо мегӯед. не баса немихел хай пирокум пух бо нишон метиҳа. ҳоз бо бисёрш чиро ёфтиян ҳамин ҳама корҳо дар ютуб ҳастай напарто ҳамин чизота бемаъниҳо. ҳамин занои тоҷик ҳамаш бемаъне шидиян, харидошонро нишон метиҳанд. айба намедонед харидотонро нишон метиҳед. охи влог кишид ҳамин хел мешавад. чӣ кор кунем дига? чиро нишон битед? мо ҳамин завқ карда шикоидем аку кеш бубарем аку. инами хел пироги мо пухт. чӣ хеле ки шумо медонед пилтаи ма оддулай наи гирд навоша намепазона. ин хеле сирх намекуна пухтагиай ёам зардча шидагиану дар ҳамин телефон бисёри баъд сафед нишон метиҳад. инам хеле пухта. чӣ хеле кардам мира дар якум иқа теста рехтам ба варенӣ кардам, бо иқаи дигаи болош тест рехтам. инам хеле кам тарак хунук шава ба мебурумша бо нишон метем буридагима. ва немехел дӯстои азиз, агар рози ҳаминҷа каналмона агар пухтпаз будаява хуб просмотр намегирифт. барои вай влог кардем, хай просмотр шугр состара. ай ҳамин сабаб влог мекунем.
бо ҳамин влогомонам кӯшиш мекунем ки як чӣ бипазем бимонем. Ай ҳар як татха як бор дига хоҳиш, агар маъқул бошад она поделиться кунед, мо ҳам хурсанд мешавем. ҳар рӯз видеои нав ба нав мепартоем. Яна мехелози мебурам бо нишон метам, фарезарам қатима авваш бо нишон метам. ин пивет чашмои фарезара ҳадисай. дӯстои азиз, ина красавицао, ина пирогмо хиломат ози красавица лумна мечаша. Бичашед ку ҳаятша маъваш хӯрдак ба мазза мега ку ман начишидам. дар инҷо видеоро ба поён мерасонам дӯстои азиз. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо.